ҷасади Руфейда, сокини 8-солаи шаҳраки Навободи ноҳияи Рӯдакиро мақомоти интизомӣ баъди як рӯзи нопадидшавӣ аз ҳоҷатхонаи ҳамсоя пайдо карданд. Бо дархости мақомот сокинон ҷасадро берун карданд. ҳамаш тай хокда буд, дар як дасташам панҷаш намоён буд. ҳамон баъд кофтем бировардем ки калаш нест танашба. хайва чиша бировардем, ҷасадша бировардем, баъд димда кофтем ба калаш ёфт. ҳодиса соати 14 рӯзи якшанбеи 4 июл иттифоқ афтодааст. Ба гуфтаи пайвандон, Руфейда барои қазои ҳоҷат ба манзили бибиаш мерафт, аммо дар фосилаи чанд метр нопадид мешавад. Бегаҳ шид ки бо дигар дароза баланд шид, кӯдак ғайб зада дузида. хай дигар бам хе кофтко дигар мобайни замин исосу хай ҳама бисёришта иқаршу тараф иқарши тараф то соати 1 шаба милисо кадам ҷадин сакати ко сак. бо гумони таҷовуз ва қатли духтарчаи 8-сола ҳамсояи онҳо Раҳматулло Гадоеви 30-сола боздошт шудааст. Вазорати корҳои дохилӣ боздошти фарди гумонбарро тасдиқ карда мегӯяд, ҳодисаро додситонии ноҳияи Рӯдакӣ таҳқиқ дорад. ҳоло дарҳои манзили ӯ бастааст ва ҳатто наздиконаш ҳам хонаро тарк карданд. маълум нест онҳо дар бораи ин ҳодиса чӣ назар доранд. баъзе сокинон аз ҳолатҳои даргузашта шубҳаноки марди боздоштшуда суҳбат мекунанд. духтарчи ман синфи 8 буд, ҳозир синфи 11. ҳамон гӯдак ман як гуфт ки очаҷон як гап занам тона да ҳеҷ ки нагӯе. ба гуфтам чӣ? ҳамон акай Раҳматулло гуфт тарафи ман нағма мекунад, чашмак мезана. гуфтам девонаи вай хеле бача нестай. оча гуфт худо занам ая ки тарафи ман хеле нағма мекунад. ман гуфтам гузашта дигар салом нате, нигоҳ накун. ҳоло волидайни Руфайдои Ғурамарг интизори тантанаи адолат ҳастанд. адолате ки шояд дарди аз даст додани фарзандро барои онҳо сабуктар кунад. қатл мисол ман мумкин ки мебаромадам майдони Сомонида кашфол мекардам, сангшор мекардам, ки ягон гафи. Руфайдои Ғурамарг дугоник аст ва чанд рӯз пас зодрӯз дошт. зодрӯзе ки дигар ҳеҷ фаро намерасад ба ҷуз он ки доғи фарзандро дар дили падару модар ва наздикон амиқтар кунад.